ҳифзи ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ ҳамчун мероси гаронбаҳои миллию умумибашарӣ вазифаи инсонӣ ва шаҳрвандӣ маҳсуб ёфта, токунун дар феҳристи мероси ҷаҳонӣ зиёда аз 890 макони дорои аҳамияти башарӣ, аз ҷумла 689 мероси фарҳангӣ аз 148 кишвари дунё сабти ном шудаанд ва яке аз ин ёдгориҳои қадимаи аҳамияти башарӣ дошта, бо таърихи тӯлонии 5500 солаи худ Саразми Тоҷикистон мебошад. Шаҳркадаи қадимаи Саразм яке аз ёдгориҳои қадимтарини давраи энеолит ва аввали асри биринҷии Осиёи Миёна буда, дар болооби зарафшон бо 4 ёдгорӣ ва якчанд нуқта бо бозёфтҳои мутааллиқ ба зинаҳои давраи биринҷӣ ошкор шудааст. мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 сентябри соли 2001 ёдгории қадимаи дорои таърихи 5500 солаи Саразми Бостон дар шаҳри Панҷакент ҳамчун маркази ташаккули маданияти заминдорӣ, ҳунармандию кишоварзӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мамнӯъгоҳи таърихию бостоншиносӣ эълон гардид. Шаҳркадаи Саразми Бостон нахустин макони дорои аҳамияти таърихию фарҳангии Тоҷикистон аст, ки ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО шомил гардидааст. аҳамияти башарии Саразм дар он аст, ки Саразм ягона ёдгории аҳди энеолит ва биринҷӣ дар ҳудуди Осиёи Марказӣ мебошад, ки дар он маданияти кишоварзӣ, ҳунармандӣ, чорводорӣ, шаҳрсозӣ ва ғайра дар нимаи 1004 ва нимаи аввали 1003 инкишоф ёфтааст. бояд қайд намуд, ки шаҳри бостонии Саразм дар минтақа ҳамчун модари шаҳрҳо хоб ба шумор рафта, дар давраи аҳди Бостон ҳамчун намунаи олии шаҳрсозӣ, ҳунармандӣ ва заминсозӣ дар минтақа ба шумор меравад. аз ин ҷост, ки таваҷҷӯҳи кулли олимони ҷаҳон ва сайёҳон бевосита ҷиҳати шиносоӣ аз наздик ба боқимондаҳо ва умуман ба ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ ва бостонии Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамеша зоҳир мегардад. дар ҷараёни ҳафриёд як ибодатгоҳи мансуб ба қарни 2 то милод кашф шудааст, ки аз 4 ҳуҷра иборат буда, ҳуруфи сангию гилӣ ва қабатҳои бо ранги сурх дар он мавҷуд мебошанд. ашёе, ки дар ҷараёни ҳафриёти шаҳраки бостонии Саразм пайдо шудаанд, дар осорхонаи Саразм, осорхонаи ба номи Рӯдакии шаҳри Панҷакент ва осорхонаи бостоншиносии Тоҷикистон ба маърази тамошо гузошта шудааст. гуфта мешавад, ки ҳеҷ ашёи Саразм аз марзи Тоҷикистон хориҷ нашудааст. ба гуфти бостоншиносони тоҷик, Саразм нишонаи аз тамаддуни 5500 солагии кишоварзӣ, шаҳрсозӣ ва ҳунармандии тоҷикон аст. дар ин шаҳр ҳӯзаҳои мисӣ, пашм ва сангҳои қиммат тавлид шуда, аз тариқи корвонҳо ба шаҳрҳои соҳили дарёи Ҳазар, Осиёи Марказӣ ва Ховари Миёна содир мешуданд. солҳои 2015 ва 17 ба ман имконият шуд, ки аз он ҷумла дар ҷумҳурии федеративии Олмон тадқиқоти фолҳое, ки аз ёдгории Саразм ва ёдгориҳои ҳамзамони Саразм дар ҷануби Туркменистон қарор доранд, тадқиқоти илмӣ баранд. ва дар натиҷаи ин тадқиқоти илмӣ ба ман муяссар гардид, ки равобити ёдгории Саразм, аҳолии Саразм дар аҳди Мисру биринҷиро бо кишварҳои ҳамсояи он давраи Саразм, аз он ҷумла ҷануби Туркменистон имрӯза ва шимолии Покистону ҷануби Афғонистон имрӯза муайян созем. барои муайян намудани ин равобитҳо сафолҳоро мо анализи петрографӣ ва кимиёвӣ гузарондем, ки дар натиҷа маълумотҳои ба мо дастрас шуд, ки ин маълумотҳо бо таври муайян шаҳодат медиҳанд, ки саразмиён дар аҳди Мисру биринҷӣ бо чунин минтақаҳои географии он замона равобит доштанд.
ва ин хеле муҳим аст барои дарк кардани саҳми саразм дар ташаккули маданияти кишоварзӣ, шаҳрнишинӣ ва ҳунармандӣ ва тиҷорату фарҳангии саразмиён мебошад, ки дар ҳақиқат мардуми саразм, маданияти саразм дар давраи худ яке аз маданиятҳои пешрафтаи ҳамзамони худ ба шумор рафта, саразмиён имконият доштанд, ки бо кишварҳои зиёди он давра рафтуомад карда маданияти нотакрори худро тӯли зиёда аз 1000 сол ташаккул диҳанд ва дар натиҷа ин ташаккул барои рафти ояндаи таърихи Осиёи Миёна саҳми нотакрори худро гузошт. ҳафриёти бостоншиносӣ дар Саразм хокӣ буда, сохтмонҳои ин шаҳр аз хеш бунёд гардиданд ва кӯчаҳои он тангу печдарпечанд. масоати густариши ёдгориҳо ва бозёфтҳои номбурда то 140 километр қад ва 15-20 метр баро фаро гирифтааст. ба таърихи тӯлонии худ шаҳраки Саразм 31 июли соли 2010 ба феҳристи мероси фарҳангии умумибашарии ЮНЕСКО дохил карда шуд. ин бозёфтҳо ба чанд гурӯҳ тақсим мешаванд. яъне бозёфтҳои боқимондаи иншоотҳои маъмурӣ, иншоотҳои аҳолинишинӣ, иншоотҳои меъморӣ ва инчунин иншоотҳое ки дар он истеҳсоли маводҳои зарурӣ ба рӯзгор баромад дошта буд. олатҳои сангин, олатҳое ки аз мис, биринҷӣ сохта шуда буданд ва инчунин олатҳое ки аз устувон ва ғайра сохта шуда буданд. инчунин бозёфтҳое ҳастанд, ки ба категорияи зебу зиннат медароянд. ин бозёфтҳое ки асосан ба занҳо тааллуқ доранд. шабаҳое ки аз сангҳои қиматбаҳое ки аз болооби водии Зарафшон дастрас мешуданд, аз он ҷумла сохта мешуданд. ва инчунин бозёфтҳои зебу зиннат аз тилло тайёр мешуданд, аз лоҷварди бадахшон тайёр мешуданд, инчунин аз мис ва ғайра. ва категорияи дигари бозёфтҳо ин бозёфтҳои сафолӣ мебошанд. дар асари илмии Абдуллоҷон Исҳоқов иқтибос оварда шудааст, ки олими суғдшиноси рус Владимир Лившиц Саразмро ҳамчун калимаи қадимии суғдӣ шарҳ дода, маънои онро сари замин, яъне оғози саршавии замини паҳно гуфтааст. Саразм низ дар сарҳади кӯҳистону паҳно ҷойгир шудааст, ки ба мафҳуми болозикр мувофиқат мекунад. ёдгориҳои ҳамзамони Саразмро дар Хуросону Эрон, Афғонистону Ҳиндустон ва ҳатто Покистону Ироқу Миср кашф намуда меомӯзанд. аз баррасиҳои ҳафриёти ёдгориҳои кишварҳои номбурда равшан мегардад, ки дар тӯли ҳазорсолаҳо одамон авлод ҷойҳои алоҳидаро интихоб намуда зиндагӣ мекарданд. масалан, профессор Масов аз рӯи ҳафриёти ёдгории Олинтепаи Хуросони Шимолӣ равшан намудааст, ки дар ин шаҳри ҳамзамони Саразм мардум аз рӯи касбу ҳунар дар маҳаллаҳои алоҳида зиндагӣ мекарданд. ба таҳқиқотчӣ даст додааст, ки дар ёдгории номбурда маҳаллаҳои кулолгарон, маъдангудозон, ҳунармандон ва ашрофонро кушояд ва аз рӯи далелҳои ҳосилшуда оид ба сохти ҷамъиятӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва маънавии мардуми Хуросону Саразм хулосаи амиқе барорад. бостоншиносони амрикоӣ Ламбер Карлоуски, олими фаронсавӣ Касал, Франкфурту Ҷариш ва олими итолиявӣ Тосит дар натиҷаи омӯзиши ёдгориҳои Яҳьётепаи Эрон, Мундигак ва Шуртуқаи Афғонистон, Меҳргари Покистон ва шаҳри сӯхтаи Систон, яъне Эрони ҷанубӣ низ ба хулосае омаданд, ки ташаккули шаҳрҳои асри сангу биринҷӣ дар шарқ ба якдигар хеле наздикӣ доранд. дар ҳақиқат Саразм ин маркази ташаккулёбӣ маданияти кишоварзӣ, чорвадорӣ, ҳунармандии тоҷикон шуморида мешавад ва аз тарафи олимони ҳамватаниву ҳам хориҷа ин асос қабул карда шуд ва ҷашн намудани 5500-солагии ёдгории Саразм соли оянда аз он шаҳодат медиҳад, ки мардуми тоҷик на танҳо дар ҳудди Осиёи марказӣ, балки дар ҳудди умуман умумибашарӣ саҳми нотакрори худро ҳамчун як миллати маданиятсозу ҳунарманду
шаҳрсоз саҳми нотакрори худро гузоштааст. таҷлил намудани хоб ҷашни 5500 солагии саразми бостонӣ имрӯзҳо аз ҷониби мутахассисони вазорати фарҳанг дар якҷоягӣ бо олимони академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон нақша ва барнома хоб тарҳрезӣ гардидааст ва онҳо хоб айни замон вобаста ба иҷрои самараноки дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззам ҷиҳати дар сатҳи сазовор таҷлил гирифтани ин ҷашни бошукӯҳи миллат корҳо ба анҷом расонда шуда истодааст. саразм яке аз муҳимтарин макони қадимии тоҷикистон маҳсуб мешавад ки ба даврони нави асри сангӣ мутааллиқ аст. ин макони бостонӣ баёнгари таърихи дурударози кишоварзӣ дар осиёи миёна аст ва нишон медиҳад ки дар ин ҷо мардуми маҳаллӣ ҳамзамон бо тамаддунҳои ховари миёна тамаддуни худро доштанд. дуруст ки ҳар қавму миллатеро бо фарҳангу тамаддуни боарзишаш баҳогузорӣ намуда эътироф менамоянд. аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардидани мероси таърихию фарҳангии мо дар айни замон эътирофи тоҷикон ҳамчун миллати тамаддунсозу фарҳангӣ мебошад. баргузории 5500-солагии саразм ва дигар махазҳои таърихию қадимии тоҷикон аз як ҷониб аҷ гузоштанд ба мероси гузаштагон бошад, аз ҷониби дигар муаррифии фарҳангу тамаддуни бисёрасраи халқи тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ маҳсуб меёбад.